табиати нотакрор, обҳои мусаффо ва кӯҳҳои осмонбуси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон воқеан зебоянду дилрабоянду муассир. салом бинандаи азизи телевизиони Тоҷикистон, пешниҳоди шумост барномаи меъмор аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. тасмим гирифтем ки дар барнома дар хусуси барномаи давлатии муҳити дастрас ки моҳи феврали соли 2021 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиб расид ва он барои шахсони маҳдуд ҳаракати ҷомеа, яъне барои хосатан барои маъюбон пешниҳод шудааст ки дар ин барнома хостем ба шумо қисса кунем. бо мо бошед. гурӯҳи осебпазир, хусусан шахсони имконияташон маҳдуд дар ҷомеа ба таври озод ҳаракат карда наметавонанд, зеро барои онҳо роҳҳои махсус ба таври бояду шояд мавҷуд нест. ба хотири то қадри имкон бартараф кардани мушкилоти маъюбон санаи 27 феврали соли 2021 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии муҳити дастрас барои солҳои 2021-2025 ба тавсиб расид. ҳадафи асосии барномаи мазкур ин пеш аз ҳама дар он аст ки бояд тамоми иншоот барои ин қишри ҷомеа дастрас бошад. баръало метавон мушоҳида кард ки дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ биную иншоот барои маъюбон дастрас нестанд. яъне ин гурӯҳи ҷомеа чун шахсони солим наметавонанд худро дар ҳама иду чорабиниҳо эҳсос намоянд, ё ин ки ба фаъолияти меҳнатӣ ҷалб шаванд, чунки дар иншооти бунёдшуда роҳравҳо сохта нашудааст. маъюбоне ки тавассути аробачаҳо ва дигар воситаҳо ҳаракат мекунанд, ба узвҳои такягоҳӣ ба таври зарурӣ дастрасӣ надоранд. инчунин дар баъзе маврид роҳравҳо, гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва ғайраҳо ба ҳаракати онҳо монеагӣ мекунанд. дар баъзе шаҳру ноҳияҳо чароғакҳо барои нобиноён бо сигналҳои овозӣ ташкил нашудаанд. инчунин китобхонаҳои махсус вуҷуд надоранд. ҳамин гуна дар ин самт мушкилиҳо зиёданд. то имрӯз барои беҳтар кардани шароити кору зиндагии маъюбон аз рӯи барномаи муҳити дастрас кадом корҳои мушаххас ба анҷом расид? вобаста ба барномаи мазкур, кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо иттиҳодияи миллии маъюбони Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳамоишеро бо иштироки сармеъморони шаҳру ноҳияҳои вилоят ташкил намуданд ки маҳаки асосии ҳамоиш аз амалӣ намудани бандҳои асосии барномаи давлатии муҳити дастрас иборат буд. дар ҳамкорӣ бо кумитаи меъморӣ ва сохтмон иттиҳодияи миллии маъюбони Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ дода истодааст ки масъалаи таблиғи ин барнома дар минтақаҳоро дар амал татбиқ намояд ва ҷараёни ин кор бисёр дар сатҳи хуб рафта истодааст ва мо дастгирии кумитаи меъмориро эҳсос карда истодем ва бевосита дастгирии шарикони рушд низ дар ин ҷо ҳаст, саҳми онҳо низ кам нестанд ва аллакай дар вилояти Суғд, ноҳияҳои водии Рашт ва дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аллакай мизҳои мудаввар баргузор намудем бо даъвати сармеъморони шаҳри ноҳияҳо ва ҳадафи ин ҳуҷҷатро ба аксарияти шахсони масъуле ки бояд баҳри амалӣ гаштани ин ҳуҷҷат кӯшиш ба харҷ диҳанд фаҳмонда додем. дуюм масъалае ки дар ин самт мо кор карда истодем ин яъне дастрасӣ на танҳо ҷисмонӣ бояд таъмин карда шавад барои шахсони маъюбият дошта, балки дастрасии иттилоотӣ низ ва ҳоло бевосита бо супориши дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бояд аксарият ё ҳамаи сомонаҳои мақомотҳои давлатӣ бояд ба шахсони сӯзбин омода карда шавад ва аллакай ин корҳо низ иҷро шуда истоданд. дар ҳамоиш мутахассисон нахуст ҳадаф ва мақсади барномаи давлатии муҳити дастрасро бори дигар ба самъи иштирокчиён, хусусан сармеъморон расониданд. мавзӯъҳои ниҳоят муҳим аз ҷумла вазифаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо дар татбиқи барномаи давлатии муҳити дастрас барои солҳои 2021-2025, нақши муҳити дастрас дар фаъол будани шахсони маъюбият дошта,
فعالیت جمعیت معیوبان بهر تشکیل نمودن محیط دسترس، دستگیری شریکان رشد بهر به نمودن وضع شخصان امکانیتشان محدود و وضع تشکیل محیط دسترس در ولایت مختار کوهستان بدخشان بررسی گردید. عین حال در خروغ همه بناها برای آدمان دارای معیوبیت مطابق هستند. عین حال ما گفته نمیتوانیم، لیکن آن چاره‌بینی هایی که عین حال وقتای آخر روی کار آمده استادند، امید ما قوی میگرداند که پیشروی ها روی کار میبیند و مشکل ها قدم به قدم آهسته آهسته پس سر میگردند. تجربه نشان میدهد که آن مشکلاتی که عین زمان آدمان دارای معیوبیت در با آن روبرو میشن، نه فقط در بدخشان بلکه همین مشکلات در همه گوشه و کنار تاجیکستان به نظر میرسند و عین حال در سمت معیوبیت مشکلات در همه جا یک است. اما مشکلات مناسبتی، مشکلات دستنارسی، اما اینفراسترکتور، اینچنین مشکلات دستنارسی اطلاعاتی و مناسبتی. زندگی معاشرت است، همه میدانیم، و نداشتن معاشرت و نداشتن دسترسی به اطلاعات باعث رو افتادگی نفرانی که با این مشکلات دارند، این خصوصیت ها دارند میگردد. اشتراکچیان همایش دایر به بهتر کردن محیط دسترس فکر و اندیشه های خود را بیان داشتند. خصوصا تاکید گردید که موافق نشاندادهای بعضی کشورهای پیشرفته، اگر طلبات دسترسی معیوبان هنگام آغاز کارهای ساختمانی به نظر گرفته شود، از حجم عمومی مبلغ تنها 3% زیادتر صرف می‌گردد که این خراجات ناچیز به حساب می‌رود. اساسیاسیون والدان کودکان دارای معیوبیت ثواب در قلمرو ولایت 10 سال می شود که فعالیت می کند و اساساً ما با عائله هایی که کودک دارای معیوبیت دارند سر و کار داریم و بیش از همه ما می خواهیم دانش حقوقی والدان را بلند برداریم، چون که ما درک می کنیم که برای بهتر نمودن سطح زندگی کودکان خودمان باید مادر دانش حقوقی داشته باشد. فقط ما می توانیم در اساس پیشبری حقوقی کودکان خود می توانیم منفعت‌های آنها را حمایت کرده توانیم. بناهایی که زمان شوروی ساخته شده بودند، راست همین پاندوس همین چیزا در نقشه گرفته نبودند و ساخته نمیشدند و این زمان که همین برنامه قبول گردیده است، در همه انشاءات ساختمانی همین پاندوس همین چیزا دیده میشوند و ما سرمعماران اهمیت جدی باید دهیم که همین چیزها ساخته شوند و بعد انشاءات هایی که در دوره شوروی ساختند باید که کار کنیم که همین چیزا هم با طریق حشرچگی یا که با از طرف همون کارخانه مبلغ گذاری کرده شده همین پاندوس و همین چیزها ساخته شوند. در صورت آغاز کارهای ساختمانی با اینوبت نگرفتن طلبات معیوبان، من بعد حل آن مشکل‌تر و صرف مبلغ نیز زیاد می شود. ما در باید همین محیط دسترس در سالهای 2021-2025 از انشاءات بازدید نمودیم و انشاءات باید در باره همین برنامه محیط دسترس به طلبات جوابگو باشند. بنا به طلبات گروه معیوبان باید جوابگو باشد. در نوع شغنون حاضرین وقت 1621 معیوب به نقشه گرفته شده است. از این گروه معیوب 177 نفر، گروه معیوب 2 526 نفر، گروه معیوب 3 257 نفر و تا 18 ساله 169 نفر به نقشه گرفته شدند. در نوع شغنون چند ساختمان دیگر ادامه می‌یابند و ما از همون ساختمانچی‌ها طلب می‌نماییم که برای گروه معیوبان به نقشه گرفته شود. همین طور غایه‌های یکدیگر پیرامون برنامه محیط دسترس معین گردید و به مسئولین دستور داده شد که ضمناً نظارت را هنگام کارهای ساختمانی در همان نمود انشاءات هم اجتماعی و هم مأموری و شخصی طلبات شخصانی امکانیتشان محدود جدی به راه مانند تا در آینده
мушкилиҳои дастрас намудани инфрасохтори иҷтимоӣ барои маъюбон аз байн бурда шавад, зеро маъюбон узви комилҳуқуқи ҷомеа мебошанд. бо иштироки масъулин дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, хусусан шаҳри Хоруғ, аз назаргузаронии ҳолати иншооти амалкунанда ва сохташаванда оид ба дастрасии маъюбон ба онҳо сурат гирифт. зимни мушоҳидаи масъулин муайян гардид, ки иншооте ки чанд сол пеш сохта шудаанд, андарками онҳо ба талаботи шахсони имконияташон маҳдуд бунёд шудааст. иншооте ки ба наздикӣ бунёд шудаанд ва ҳоло дар баъзеи онҳо корҳои сохтмонӣ идома дорад, талаботи барномаи муҳити дастрас риоя мегардад. мисоли равшан муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шуда метавонад, ки он дар шаҳри Хоруғ ҷойгир аст. дар мактаби мазкур дар баробари шахсони солим инчунин талаботи шахсони имконияташон маҳдуд пешбинӣ шудааст. нишебиҳои махсус ва нуқтаҳои санитарӣ мавҷуд мебошад. нишебие ки дар даромадгоҳи муассиса сохта шудааст, диққати ҳамаро ҷалб намуд, зеро он бо тарҳи замонавӣ бунёд гардидааст. акнун талаботи асосии барномаи муҳити дастрас, ки махсус барои шахсони маҳдуд ҳаракат пешниҳод карда шудааст, яъне марҳила ба марҳила татбиқи он ба назар мерасад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5, ки дар шаҳри Хоруғ воқеъ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон моҳи сентябри соли 2021 ба истифода дода шуд, талаботи асосии шахсони маҳдуд ҳаракат, яъне барои ворид шудан ба дохили иншоот ба назар гирифта шудааст. масалан, нишебе ки айни ҳол рӯйнавор аст, дар масофаи 40 метр барои шахсоне ки тавассути аробачаҳои махсус вориди муассиса мешаванд, бо шароити замонавӣ сохта шудааст ва шахсони маҳдуд ҳаракат метавонанд ба таври озод истифода баранд. тибқи иттилои масъулин ба мо маълум шуд, ки муассисаи мазкур барои 450 нафар хонанда пешбинӣ гардидааст ва дар он 6 нафар маъюб ба таҳсил фаро гирифта шуданд. мактаби мазкур навбунёд буда он санаи 27 сентябри соли 2021 ба истифода дода шудааст. масъалаи муҳити дастрас бисёр нақши зиёд дорад барои шахси маъюбият дошта, барои он иқтидоре ки ӯ дорад дар амал татбиқ гардад. барои ҳаминам ман фикр мекунам, ки сармеъморон ва дигар шахсони масъули кумитаи меъморӣ ва сохтмон албатта баҳри иҷроиши ин барнома саҳми худро бояд гузоранд. дар вақти сафарҳои худ албатта мо мониторинги иншоотҳои сохташавандаро низ дида мебароем ва мо дар ҳақиқат дар амал мушоҳида кардем, ки мутаассифона пурра ба талабот ҷавобгӯ нестанд. албатта иншоотҳое ҳастанд, ки аллакай онҳо солҳои пеш омода шуда буданд, лекин иншоотҳои наве ки ба истифода дода шуда истонанд, дар онҳо каму беш талаботҳои шахсони маъюбият дошта ба назар гирифта мешаванд ва баъзе иншоотҳо ҳастанд, ки қисман ба назар гирифта мешаванд. дар маҷмӯъ ман фикр мекунам, ки боз корҳоеро давом додан дар кор, ки ҳамин масъала дар зеҳни ҳар як шахси масъуле ки ҳаст бояд чуқур ҷой гираду ҳар вақте ки ҳар бинову иншоотеро ки месозанд, албатта масъалаи талаботи шахсони маҳдуд ҳаракаткунанда ё шахсони маъюбият дошта бояд ба назар гирифта шаванд. ҷумҳурии Тоҷикистон 22 марти соли 2018 конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои маъюбонро ба имзо расонид, ки нишондиҳандаҳои омодагии кишвар барои ташаккули шароити ба риояи стандартҳои байналмилалии ҳуқуқҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва ғайра равона мегардад. дар ин қатор ҳуҷҷатҳои соҳавӣ ҳам кам нестанд. амалӣ намудани барномаи муҳити дастрас имкон медиҳад, ки Тоҷикистон як қадами устувори худро дар ин самт ба пеш гузорад ва риояи стандартҳои байналмилалӣ дар кишвари мо низ ба қайд гирифта шавад. барнома мақсад, вазифа, афзалият ва тадбирҳои таъмини дастрасии бемамонияти маъюбон ба биноҳои истиқоматӣ, ҷамъиятӣ ва истеҳсолӣ, иншооти варзишӣ, маҳалҳои истироҳат, мавзеъҳои фарҳангӣ фароғатӣ, инчунин қоидаҳои истифодаи бемамонияи нақлиёти роҳи оҳан, ҳавоӣ ва ҳама намуди нақлиёти мусофирбари шаҳрӣ ба назди шаҳрӣ
воситаҳои алоқа ва иттилоотро муайян менамояд. пешниҳод ва тасдиқи барномаҳо барои дастрасии маъюбон агар як ҷиҳати мусбати масъала бошад, вале то кадом андоза иҷро гардидани он дар мадди аввал меистад. аз ин рӯ барои иҷрои барномаи мазкур маблағгузории барнома аз сарчашмаҳои гуногун муайян карда шудааст ки иҷрои он ба ҳақиқат наздик аст. акнун ба хотири дар амал татбиқ намудани бандҳои асосии барнома як қатор корҳо аз ҷониби ниҳоди дахлдор ба анҷом расонида шуд. хусусан ҳангоми лоиҳакашӣ ва ҷараёни корҳои сохтмонӣ талаботи асосии маъюбон ба назар гирифта мешавад. маъюбон қисми осебпазири ҷомеа буда, онҳо зери таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. бо иҷрои барномаи муҳити дастрас мушкилиҳои мавҷуда барои гурӯҳи осебпазири ҷомеа аз байн хоҳад рафт. чигуне ки шахсони солим дар ҳаёт ба зисту зиндагӣ ва дар ҷомеа ба муҳити созгор дастрасӣ доранд, бояд шахсони маҳдудҳаракати ҷомеа низ ба ин чизҳо дастрасӣ дошта бошанд. тамошобинони азиз, дар ин ҷо барномаи меъмор хотима меёбад. худ ва дигаронро ҳифз намоед. боқӣ то барномаҳои дигар.